президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 8 декабр дар нишасти онлайнии сарони кишварҳои узви СНГ хостори таҳияи рӯйхати сиёҳи ягонаи созмонҳои мамнӯъи террористӣ ва ифротӣ дар чорчӯби ин созмон шуд. Чунин мешуморам, ки дар чорчӯби СНГ таҳия кардани рӯйхати ягонаи созмонҳои террористӣ ва ифротӣ дар қаламрави кишварҳои узви СНГ мамнӯъ зарур аст, изҳор дошт президенти Тоҷикистон. ӯ даъват кард, то ба марказҳои зидди террористии СНГ ва дигар неҳодҳои зиддахл ҷиҳати шурӯъи таҳияи чунин рӯйхат дастур дода шавад. Эмомалӣ Раҳмон кишварҳои СНГ-ро иттифоқчиёни калидӣ дар мубориза алайҳи таҳдидҳо ва чолишҳои саросарӣ номид ва гуфт, ин кишварҳо дар масоили амниятӣ дидгоҳи ҳамсон доранд. Ба ақидаи ӯ, воқеиятҳои имрӯза ҳамоҳангии боз ҳам бештари талошҳои мақомоти қудратӣ ва амниятии СНГ дар амри пешгирӣ аз таҳдидҳои амниятиро тақозо мекунад. имрӯз миқёси терроризм, экстремизм, шаклҳои гуногуни тундгароӣ ва ҷинояткории муташаккилонаи фаромилӣ аз ҷумла қочоқи маводи мухаддир ва ҷиноятҳои кибернетикӣ тамоил рӯ ба афзоиш доранд, гуфт Эмомалӣ Раҳмон. ин нишаст тариқи онлайн таҳти раёсати президенти Узбекистон Шавкат Мирзиёев доир шуд. Дар ин нишаст сарони СНГ президентҳои Узбекистон, Русия, Беларусия, Қазоқистон, Молдова, Озарбойҷон, Тоҷикистон ва Қирғизистон иштирок карданд. аз роҳбарони СНГ дар нишаст танҳо сарвазири Арманистон Никол Пашинян ҳузур надошт. Тоҷикистон чандин сол боз таҳияи рӯйхатҳои сиёҳи ягона созмонҳои террористӣ ва ифротиро дар чорчӯби созмонҳои минтақавӣ чун СНГ, ОДКБ ва ШОС пешниҳод мекунад. вале тафсири фарқкунандаи мафҳумҳои терроризм ва экстремизм дар қонунгузории кишварҳои узви ин созмонҳо то кунун имкон надодааст, ки ин созмонҳои минтақавӣ меъёрҳои умумӣ барои таҳияи чунин рӯйхатҳои сиёҳро тартиб диҳанд. барои мисол, ҷамоати таблиғ дар Тоҷикистон ва Русия мамнӯъ аст, вале дар Қирғизистон ин созмони мазҳабӣ озодона амал мекунад. ва ё дар Тоҷикистон гурӯҳи 24-ро ҳамчун созмони ифротӣ ба рӯйхати сиёҳи созмонҳои мамнӯъ шомил карданд, вале аъзои гурӯҳи 24 дар Русия то ҳоло амал мекунанд ва ҳатто як намояндагии алоҳида дар кишварҳои СНГ доранд. ҳамин тавр Душанбе аз соли 2015 то ҳол натавонист кишварҳои дигари СНГ-ро ба манъи фаъолияти Ҳизби Наҳзати Ислом, умдатарин гурӯҳи мухолифи ҳукумати Тоҷикистон, моил кунад. ҳарчанд Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар қаламрави СНГ тақрибан фаъолияте надорад, вале то кунун ягон кишвар ба таври қонунӣ фаъолияти ин ҳизбро дар қаламраваш манъ накардааст.